салом дӯстон, як нафари 34 сола аст ки худи Роналдо ӯро беҳтар аз худ номида буд. Он шахс Месси нест, чунки Лео 35 сола аст. ин одам аз Португалия аст ва ҳамроҳи Роналдо ба академияи Спортинг ҳамроҳ шуда буд. Роналдо гуфта буд ки агар маро шумо беҳтарин шуморед, пас аз Фабио Пайм хабар надоред. ин суханонро Роналдо соли 2003 дар Манчестер дар синни 18 солагӣ гуфта буд. мо медонем Роналдо ба худ чӣ қадар бовар дорад, вале агар касеро таъриф кунад, ин маънои онро дорад ки он нафар бояд нобиға бошад. хайр, ба Фабио Пайм чӣ шуд? чӣ шуд ки оидаш ягон хабар нест? ана ҳикояи бачае ки аз Роналдо ҳам зур будааст. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Ягекс сарпарасти эҳсосоти ҳақиқии футбол. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. ссилкаи зарури дар комментария ва ҳама муваффақият. Роналдо ва Пайм дар Спортинг аз соли 1997 то 2003 якҷо буданд. Пайм чунон таланти хубе дошт ки бошгоҳ дар синни 9 солагӣ бо ӯ шартнома баст. Роналдо бошад дар 12 солагӣ ба даста ҳамроҳ шуда буд. Фабио дар дастаи ҷавонон ҳунари хуб нишон медод ва аз дигар бошгоҳҳо харидорон ба суроғаш омаданд. ҳанӯз дар 14 солагӣ скаутҳои дастаҳои Барселонау Реалу Манчестер аз бозиаш назорат мекарданд. ҳатто мунтахабҳо талабгораш шуда буданд. бовар мекунед? Фаронса пешниҳод дошт ки оилааш тарки Португалия карда шаҳрвандии Фаронсаро гиранд, то аз ҷавонӣ дар мунтахаби онҳо бозиро оғоз кунад. бо бозии хубаш Спортинг ба хулосае омад ки ӯро маоши хуб диҳад ва баъди ба воя расидан бо нархи гарон фурӯшанд. дар 16 солагӣ Фабио 20,000 евро дар як моҳ маош мегирифт. он маоши холӣ буд ва агар бонусҳоро ҳам ҳисоб кунем, пули зиёде ба ҳисобаш мерафт. новобаста аз ин, Фабио мисли Роналдо ба ҳайати асосӣ шомил нашуд. ӯро солҳои 2007 то 2010 дар 6 дастаҳои гуногун ба иҷора доданд ки якеаш Челси, 2 карат чемпиони Лигаи Қаҳрамонҳо буд. он вақтҳо ӯ машҳур шуда пули бештар кор мекард. таҷрибааш дар он дастаҳо бештар мешуданд. ана худаш чиҳо гуфта буд. ман пули зиёде барои мошинҳо сарф мекардам. ман онҳоро дӯст медорам. ҳама пулҳоро барои харидани Ламборджини, Феррари, Порше, Мазерати ва ҳатто Пунто сарф кардам. ҳама мошинҳои беҳтарин. ана ҷои асосии гап ҳам ҳамин ҷо оғоз мешавад. вақте ба Челси рафт, формаи беҳтарин дошт. диққати ҳама расонаҳоро ба худ ҷалб кард ва аз ҳад гузаронд. худаш низ қайд карда буд ки дар Челси ӯ тамринҳоро кам кард ва болои худ кор намекард. ман шаробнӯширо сар кардам. пул ки доштам, корҳои зиёде мекардам ки қаблан ҷуръаташро надоштам. ҳама дарҳо бароям боз шуданд. хулоса, бо рафтори бадаш ҳатто дар ҳайати ҷавонони Челси роҳ ёфта натавонист. ӯро баъди як моҳи дар Лондон буданаш ба Португалия гусер карданд, вале баъдан ҳатто дастаи худаш қабулаш надошт. Спортинг 2 маротиба дигар ӯро ба иҷора дода соли 2010 бо ӯ шартнома дигар набаст. ӯ дастаро бидуни бозие дар ҳайати асосӣ тарк кард. вазъияташ рафта рафта бад шудан гирифт. ҳатто дастаҳои миёнаҳоли аврупоӣ ӯро харидан намехостанд. ҳамин хел ӯро гирдоби ҳаёт ба Литва, Люксембург, Ангола, Қатар ва Малта бурд. дар кишвари худаш бошад дар Лигаи дуюм низ баромад кард. ҳоло бошад аз кирдорҳои кардааш пушаймон аст ба гумонам. вақте дар Унион 05 дар Лигаи дуюми Люксембург баромад мекард, кирдори бадеро иҷро кард ва аз даста пеш карданд ӯро. соли 2019 ӯро бо доруҳои ғайриқонунӣ дастгир карданд. дар дасташ маводи мухаддир ёфта, 900 евро мошини BMW аш низ ба додгоҳ супорида шуд. ӯ метавонист ояндаи хубе дошта бошад, вале нафси худро идора карда натавонист. Фабио қайд кардааст ки вақте шумо пули зиёд доред, бояд дар идораи одамони хуб бошед. ман медонистам аз дигарон хуб баромад мекунам. пул маро ба роҳе бурд ки мехостам аз ҳама зебову молу мулки зиёд дошта бошам. вақте ӯро оиди Роналдо пурсиданд, ӯ гуфтааст ки Роналдо аз ин сайёра нест. бо ӯ касеро муқоиса кардан намешавад. шояд дар гузашта ман аз ӯ аз чанд ҷиҳат хубтар будам, вале ҳоло ӯ тамоман ситора аст. ӯ худро идора кард, вале ман натавонистам. ман сифати хуб доштам, вале иродаи мустаҳкам не. касе бекамбудӣ намешавад ва ман низ хатои бузург кардам. фикр мекардам ки ҳама дар дастам мешавад, вале не, хато кардам. ин ҳикояи начандон хуби шахсе буд ки худи Роналдо аз худаш беҳтарин номида буд. як чизро фаҳмидан мумкин ки барои ба мақсад расидан талант доштан кофӣ нест. нафси худро бояд идора кунӣ. агар Фабио ин корро мекард, пас ҳоло мо ӯро дар қатори дигар ситораҳо медидем. кӣ медонад ки чӣ корҳоеро ӯ дар майдон барои мухлисон мекард.
ба ҳамин навори мо низ ба поён мерасад. хайр дӯстон.